ассалому алайкум дӯстони азиз, қарор дорам дар бозори мандарин. Дар бозори мандарин дар мобайни як қиёмат гов моли киштагӣ, мирдагӣ, яъне ҳалол киштагӣ дурустараш. Бародарое ки мехоҳе оптум гӯшт бигире, кафе доре, ресторан доре, туй доре, мақсад мехоҳе яке ошхонаҳои чӣ мегам боҳашават бадвоима доре. Бародари азиз, гӯшти гов, бика, тайлоқ, модгов, короче тамоми чиз айҷа ёфт мешава. Ҳамчунин гӯспандо, ин гӯштҳое мебинед дӯстони азиз, ҳамаш оптуман, оптум. яъне ки як гов ду гов мегирӣ то 25 километра чоменоз бо акара баъди мефаҳмун, яъне ака Саиҷон қатимай мега чихелай нарх навош багиҷора бепул, багиҷора ба пул. бародаро занг бизанед, кадме ки килоакӣ гирифтани дар хонаи диёнбоши мефорад гӯшти бара бихӯрӣ, занг мезанед, акай бобоҷон эй ҳамиқа 10 кило гӯшт биёр, 5 кило гӯшт биёр, гӯшти барача, гӯшти такача. рақамо дар рӯи экран. ман қатъи ҳамин ширкат бисмиллоҳи раҳмони раҳим алҳамдулиллаҳ офитсиална кора сар кардам. рақамои одами хидмат, ба диққат гӯш кунед, рақамои одами хидмат, одами хидмат мегира гӯшт мевагиву картошкаву пиёз чизе ки ҳастан бародаро, ҳамёра одами хидмат шуморо чӣ мегӯянд рӯлаванд мекунанд, равон мекунанд. гӯшти калон, гӯшти чӣ мегӯянд тайлоқ, гӯшти бика, гӯшти барача, гӯшти қишқор, силка, короче тамоми чиз ҳастад. хуб, боз мо баъди гӯшт мерем дигар чиза сёмка мекунем, яъне ки маҳсулотҳои хӯрокаву биринҷи, картишкаву равған ёш дар давоми ҳамин видео аст. ба ҳамон хотир то охира қатъи мо бошед то шумо бифаҳмед ки дар ин видеои мо чӣ гап аст. хуб, бобоҷон бо шумо ҳар рӯза дигар дар метрои Шолкова дар бозори мандарин дар хизмати шумо бобоҷон 88 қатъи гӯспандо. ассалому алайкум. ака Саиҷон, я борги ассалому алайкум. хита шинос ка ки чи аз киҷои ин гӯштое ки мебинем ин қадар бисёр дар кадом территория ҳан ва дар киҷоҳо мешаванд акаҷон ва килоҳошу чандан хушрухта бугу. ассалому алайкум ака бобоҷон, борга хуш омадед. ман Саид акаҷон, алҳамдулиллаҳ зодаи Тоҷикистон. мо дар тарафи метро Шолковский, бародарон бисёрш медонанд, бозори мандарин дорем акаҷон. гӯшт дорем, тамоми намуди гӯштҳо ҳаст. гӯшти гов, гӯшти бика, гӯшти тиёлка, гӯшти гапо, гӯспанди нозоида, хулоса тамоми нархи гӯштҳо ҳастад, тамоми намуди гӯштҳо ҳастад бо нархи оптум. нархе ки мода ҳаст акаҷон, Москва, Московская област, номер якай. бародаре ки бовар намекунанд, занг бизанам биём ба чашмошон бибинам. гӯштҳои мо ай тарафи Ростов меояд акаҷон, ай Казан меояд, баъд ай Казан меояд, баъд ай Тула акаҷон. гӯштҳо худоро шукр ҳалол тоҷикои хумо мекушанд. бо чӣ мефорад кане хай дидестем. ҳар саҳар акаҷон зиёда ай 9-10 тон гӯшт меояд. ҳар саат соати 6. шумо ҳам оптумети ҳам розница? мо асоба оптум кор мекунем акаҷон. бародаре ки кафе, ресторан, меоснои продукта заниматся мекунад, асоба қатъи мо кор мекунем. бародаре ки мисол килоакӣ мегир одам ташкил мекунад. заказ доставка ту чӣ хеле ба ҳамаи шаҳрҳои Москва, подмосква чӣ хеле ҳам оптум равон кардан ту? бародаре ки крупни мегиранд акаҷон то 25 километр доставка бепул ака. бародаре ки крупни мегиранд. бародаре ки крупли чанд қадар назар доред? крупни мисол ай як туш ду туш боло. хуб, як гов ду гов. ана бародаре ки мисол барои хона мегиранд 10 кило, 20 кило, 30 кило, ай 3 то 5 километр бепул ака доставка. доставка ту бепул ака. ай хона мешан занг мезанад тамом. меҳмондора? бале. барори кор, хай саломат бошед бародаро, дарс мерем. чӣ хеле ки мо гӯштора дар поён нишон додем, ҳамчунин ҷои калон, яъне ки хурду хӯрок аз ҳамин чойи қоқ саркарагӣ, тамоми маҳсулоти рӯзгор барои хӯрока дар ин магазини бародари мо алҳамдулиллаҳ дида мешавад. бозори мандарин, кадмин арси кола, пепси кола, гарила, чизе ки мефорад ту розница ва чи розница ва оптум. ҳамин бозор ки дурмади даҳани дар бародари азиз, ҳамин бозори мандарин дурмади дарнаш унҷа лестница мешавад. рост дасти чап, лестница намебароед, дасти чап рост меояд, ина кали дорай, ина магазинаш. тамоми калбасҳои ҳалол, ҳама чиз дар ҳамиҷа ҳаст. хуб, ана ки мерем айда пеши акаму боз Саиҷон. ака Саиҷон бо гап занед. шомаде ака. хуб, нақл ҳамин фирмаи мо Халхаус акаҷон, мо инҷо продуктори магазин оптум ҳаст акаҷон. инҷо ай ҳамин зубачиска саркарда акаҷон. гӯшти мирға груба мегӯянд то шини мирға меояд ака. машаллоҳ. худоро шукр. ҳамаш акаҷон нархи оптум, од, руған, картишка, пиёз, мевои свежи надесен ака. ангури рега, севи Тоҷикистон бо чӣ мефорад? калбасҳои ҳалол акаҷон. шир, қаймоқ, ҳамин чизе ки бародарое ки ресторан, кафе, туй, маърака доранд. хулоса мо
Дона хуб. шумо ҳам оптум ҳам розница Розницаро ам акаҷон ҳамун парво фарқ мекунам, оптумшам ҳамун бай. Машоалла. Мекунам ин маҳдуда. нархҳои дастрас туғри Бале. хуб маҳсулото айҷо омадагӣ нами донагию чомағзи мавизи равғану ҳамчо аз киҷо меяд шуморака Ай ҳар пистай Америка. Хуб. Пистай Эрон ҳастан, чормағзои ватанӣ ҳаста. Ҳамаша ҳар ҷо качиси мекунам. яъне качистош хуб Ниски цена как-то русга, ниски цена хорош качество. основной шумо фақат оптум заниматься мекунед академия бия розница ин иҷа бачо чакка тапидагиан бодринго тапидагиан ҳама ҳами дар ҳами магазини бародари азиз мо хавер хаус мандарин хуб чӣ гуфтанем дӯстони азиз бародар мо рақамо дар рӯи экран телефона мебардора 1 кило 1 тонна 2 тонна бародар дар хизмати шумои мандаринда мошинои худмо равон мекунем кадмед омаде бо чақчақ аз наздик мекунем Бо мо гуфтанамон акаҷон ҳар касе ки айнан имина номи акай бобоҷон ашодаштан мегӯяд бу барои дига хичачак. шуниде Бо чӣ мефора? илтимос номо бигире Неки ҳар касе ки бо акантари кина дора кун намегӯяд номи бобоҷон, бобода дига нарх мешавад. тамом ина бачо саломат боше бародар азиз иншаллоҳ мо бо кор борум соси ина худо нигоҳ кор алҳамдулиллаҳ ки бародарои тоҷики мо ҳастанд ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ.